Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навъ мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот шуда дар WhatsApp имо экранбода рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Opel Sedan, Opel Vectra, Opel Astra, Opel Caravan ва аст Toyota Camry 2 ва аст Toyota Corolla ва мошинои советский ва 21099 ва дигар навъ мошина аст ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем пешкаштон мекунем. Дӯстони азиз, навори мо то охираш тамошо кунем, ба навори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки ба кадоми шумо чӣ хел мошин ки дору лозим аст. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем ва инчунин Nexi арзонам аст. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 159 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекунем, марҳамат рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Yoqub яка бурӯи шуморо аз Москва, Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшта оварда мерасонанд. Аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Вусеъ, Фархор ва территорияи Калхозу обшим 25 ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним камазе астае ки ба территорияи Хатлон 25 ноҳияш бурда мерасонанд. Фарқ надорад Кӯлобай, Вусеъ, Фархор ҷое ки набоша бурда мерасонанд. Ва инчунин территорияи тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи вараи Душанбе оварда мерасонанд. Ва инчунин дӯстон мошини майда ам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. Нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. Марҳамат, компанияка Yoqub ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занед, скидка дорад. Марҳамат, албатта бортона рӯй кунед. Ина бачаҳо гираниса машта аз ин ки гузашта омад. Ина бачаҳо ака чӣ хел гузашта омада ай граниса 100% акад инами хели бекамти инами акай баҳрон дар хизмати шумо мақсад мебара бе очират мегзарона мебиёра. Ина мо мақсад ягон камти набуд 100% мошин камфорт нестара баъда мен пен нестай мошин сарав мошин кадоме ки документ надори бе документ ҳам документдоршам гузашта рафтестай эҳтиёт кина ҳамун мен меқапатона тафтиш накарда он пул пеша мегзарем небид. Ина ко ина 5 кас бе документ буд. документ набуд 100% айра ҳана мехоҳам. Ина ҳамин мошина ка бетонеши бо занг базанед ина номлош. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст бадро ки мошини навовардагӣ аст ки Chevrolet Cruze. Соли 2013 соле ки 34 бензини холия, объем мотор 1.16, коробка автомат. ҳолати мошини бадро беҳтарин аст. Мошина як моҳ пеш ай Россия овардан, нав раст тамошкаш кардан. Мошин ҳама ҷош кор мекунад, ҳама чизош радной, тоза, пробег кам аст. Монитор, хоб, кондиционер, электропакет, кожаный салон, яъне ки мошин мултирул, ҳама чизи ҳозира мошине ки дорад ҳамиам дорад. 2013 сол мошине ки ягон камбудии сарапина надорад. Бениҳоят тоза, баллон паллон ҳамаш пачка. нархи мошина мега 75 та мегем бо арзон мешавад. мошин дар Душанбе дар 9 километр тарафи ҳазрати Мавлуда қарор дорад. нархиш 75 сомонӣ, муомила ва савдош дар назди капоти мошин. якумаш мегафон Тоҷикистон аст, ахирш 95 WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамош номери Россия аст ки промой кор мекунад. якташ ай Тоҷикистон WhatsApp дорад ва якташ рақамои Россия промой ай соҳибшон аст. шахсоне ки мехаранд мега боз муомила ва савдои хуб дорад. мошине ки бе камбуди кам гаштагӣ бе расход дар Душанбе 75 та муомила меша. марҳамат, занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст баъд ки SK соли 2006 2010 соле ки 34 бензини холия, объем мотор 2.5 литра, коробка автомата. системи мошини баъд беҳтаринош аст. мошин мега задни камера, ходовой тӯбча, кондиционер, мотор 100%, баллонош пачка, ҳуҷҷат ва тонировка ҳардуш 9 моҳи дига срок дорад.
мошин мегӯяд тоза, мегӯяд лӯбой ҷошо мегӯяд лӯбои хеле усто оварда, яъне ки мақсад ки правекаш кунед. Ҳама ҷош мегӯяд сатҳои бо дили пур мегӯяд мошина мефурӯшем. Яъне ки бе ягон сароистима, бе ягон мақсад проблема. Нархша мегӯяд 155 та мегӯем бо конкретно муомила мешавад ва мошин дар Душанбе қарор дорад. ҳаста рақамошро мегафон кор мекунад. Шахсоне ки мехаред маро занг занед, яъне ки Camry SK саистаниёи беҳтарин. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-1 бадрон дар кузови седан соли барои 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объём мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та баллон средний, 4 калпак, салон шама боли мина радной краска. Дӯстони азиз, мошин 93 сола, неки полни худ мегӯяд 97 кадаги мега соҳибош. баллон шам ҳолати кория, салон шам тоза, мошинча мегӯяд нахадай, моторш мегӯяд кадаги, дурум перонамаш 97. мошин саистани нормални. 93 неки 97 кадаги. خب нархша мега 17500 сомонӣ мега бисёр не камтар бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоби Бостонӣ. 17500 сомонӣ, кадоме ки дар шаҳри Кулоб бошад ки рафтатона марамат наметавонед мошинчаи арзона гирен. илтимос мега одамони намехаридаги беҳуда мега нороҳат накунед, то қасум алиш намешавад. одами коригара мега беҳуда илтимос занг назанед, фақат харидории конкретна. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон ки мошини тозаак Toyota Corolla C. соли барои 2013 соле ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотори 1.8 литра, коробка автомата, саистани мошин бадрон беҳтарина. Toyota Corolla американка мега соҳибош SK бадрон, яъне ки Corolla SK дорад. мошин мега нозада тоза, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дигар танировка дорад, 4 та баллон пачка, 4 диска, электропакет, кондиционер ва радной краска ҳамихе сиёҳ. коробкашам автомата бадрон, мошинча мегӯяд мошини ҳама ҷош 100%. ва инчунин ҳам ҳуҷҷат, ҳам танировка ҳардушон срок дорад. мошине ки мақсад ки расход намекунед. нархша мега 120 та мегӯем бо арзон мешавад ва мошин дӯстон аз ин ҳол дар Душанбеда қарор дорад. шахсоне ки мехаранд рақамош раста мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирен. дӯстони азизи мо, шумо дамагарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ арзон аст бадрон ки Opel Astra F дар кузови караван светои сафед, кузови универсал. соли барои 1994 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простои, коробка механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та диска дорад, салоншам тоза ҳастон азиз ва баллоншам ҳолати кория, ҳам диска, раднойка сафед, 1 сола ҳуҷҷат. мошинча мега 100%, ягон камбудиша нагуфтия. хай дӯстон азиз, хто занг зад бештар маълумотша мегирем. нархи мошина мега 22000 сомонӣ мега бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол дар шаҳри Кулобда қарор дорад. нархиш 20 та бо арзон мешавад. алиш палиш нагуфта, фақат фурӯхта мешавад. рақамошон вавилон, шахсоне ки мехаранд занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкира мезанем, фаромӯш намекунем ва силкаи навора падлисаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки дар кузови хетчбек светои серебристӣ. соли барои 1999 аст ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотор 1.6 литра, коробка механика, саистани мошин мегӯяд бениҳоят тоза. мошин мега бадрон мошинчаи нозада мегӯяд, ягон кам буда, пробегша мегӯяд кам аст. просто аз сум дар кошда мега мефурӯшем, хай маълумотош камтар кане ки мошин мегӯяд гарантикати. одами коргара мегӯяд илтимос мега беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, ҳамихе маълумотота соҳибшон хоҳиш карда шумо моро фаҳмед. фақат харидори аниқ мегӯяд. мошинхари аниқ бошӣ мега омада аз пеш бинед, мақсад ки савдо мекунем. ба телефон мега савдо накунед. шумо фақат телефонда фақат шуморо адреси аниқша мега, шумо рафта мошина аз пеш мебинед, баъд савдо мекунем. нархи мошина мега 50 та мега арзон мешавад. инакшам рақамош раста вавилон кор мошини Душанбе 50 та ки ҳама ҷош кор мекунад, ҳама чизаш раднояй, хай бо тамос гирифта бо қатишон алоқа кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки мерседесҳои S-класс ки мерседесҳои мақсад компрессор. соли барои 2000 сола ки сӯзишвориш бензини холия объем мотораш 2 литраи коробка механикаи ҳолати мошин баъдро беҳтарин объемни мошин хай камсанин электропакет гуфти ки по радной карда 4 та балон пачка мошине ки тозак мега мақсад ки хеле шалақа нестай мошине ки тозак бе расход мошинча мега 100% астай нархша мега 58 та мега бо савдо меша ва мошин дӯстон азиз айни ҳол дар территорияи Душанбе ва Ҳисорда обши Душанбе да мошинча мега омада бинен савдо мекунем ай шахсоне ки ягон душ агар мо хато фаҳмида бошад агар нафаҳмида бошанд рақамошон ҳастай мегафон кор мекунад метавонед ки пурра маълумотша гирен ба шумо кадом маркаи мошине ки лозим аст дар комментария нависед мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем дӯстон азиз фақат атаги комментария нависед дар имо васаб нанависед ки мошин мехарем фақат атаги комментария нависед пешкаштон мекунем бигзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia аст баъдро ки светои намхали сирх соли барои 6 1994 аст ки сӯзишвориш бензини холия объем мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин хай балоншам ҳолати кори средния салоншам тоза электропакет ва дӯстон азиз нашуд пусидагӣ хадовой ҳуҷҷат ай маълумоташа гуфтагӣ нест фақат мошин мега ҳолати кори аст хай дӯстон азиз узр зиёд ки мода нагуфтам бо худтон мехарем тамос мегирем нархи мошин мега 11500 сомон аст бо арзон мекунам ва мошин айни ҳол дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепада қарор дорад мошин мега тозакай 100% ай мумкин хай ҳуҷҷат дошта боша мумкин балонш бо пачка боша ягон маълумотои бештара ай соҳибашон мегирем ин ами рақамҳои прамои ай мегафони тоҷикистоншон аст дӯстони азиз лайкора боз агар такрор шава фаромӯш накунед ба хотире ки мо меҳнат мекунем шумо ҳам моро дастгирӣ кунед ки ҳамин видео пеш рафт ва одамони харидоро бинанд мошинҳоро харанд бигзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A аст ки светои намхали вишнои светои сирх соли барои 1990 аст ки сӯзишвориш бензин газ кор мекунад мотори 1.6 литра коробка механика саистани мошин мега нахадой бадрон ҳуҷҷатҳои мошин мега як 7 моҳи дига мега срок дорад 4 диска дорад 4 та балонаи 60% ҳастай мошин мега нахадвай агар солшам 90 бошад як солош бардорен хеле сайстани ранги солҳои 95 хеле видаш ақибаш ранги солҳои 95 айхи хидаш 90 нахадой мегад 7 моҳ ҳуҷҷат нархиш мега 12500 сомонӣ бо арзон мекунам ва мошин айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад рақамош аст мегафон кор мекунам марамат занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ваз 21099 аст баъдро ки мошинои советски мошинои намхали молодёжни соли барои 1997 аст ки сӯзишвориш бензини холия объем мотор 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бошича бадрон хай мақсад ки ҳолати кори да мега документош буд шудага аккумуляторш мега нав аст мошин мега хай ҳама ҷош мега сода заводид мешава мошин дӯстон азиз хай кам меличовка кор дорад яддата минус дорам мега мақсад ки ба телефон мефаҳмонем яддата хеле меличовка кор дорад нархша мега 6500 сомонӣ мега бо муомила дорад мошин дар Душанбе рақамошо мегафон аст кор мекунад шахсоне ки мехарад то қасоми холӣ алиш намеша бадрон бо мегӯ ки дата минус дошта вақти дата меличовка кор дорад мега фақат телефон кати мегем нархиш 6500 сомонӣ рақамошо мегафон марамат занг занен дӯстони азиз чӣ набуд хонаҳай заминаи квартираи мошина ягон аппарата чизе ки барои фурӯхтан барои реклама бошад агар шумо да марамат сурат маълумотро рекунем мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон